На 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 ни на на ну ни ни на. Занак! О, занак! Занак! О, лабай мардак, лабай, лабай. Лабай, лабай. Занак, ба хотират аст? Ҳамсоя гуфта будӣ ки мошини нав харид. Ман мошини нав харидум. Хариди, хариди мардак, тез-тез гап зан ки авқоту месӯзад. Гӯш кун занак. Гуфтӣ ки ҳамсоя пардаи нав харид. Ина хариди ман. Ман пардаи нав харидум. Хариди ман. О, раҳмат, раҳмат ман. Харидам, а? Пеш биё, пеш биё. Нигоҳ кун, ҳамсоя зани нав овард. Чӣ? Зани нав овард? Бо ту зан гирифтанӣ? Мурдат ай ман халос нашава ку, зиндат ай ман халос намешава. Фаҳмидӣ? Зангир? Э, биё мо. Занам, мегӯм ки 32 сол пеш чӣ хел хушбахт будем, а? 32 сол пеш? О, 32 сол пеш хумона дигаримона гирифтагӣ набудем ку? О, ман ҳамиро мегӯм. Ҳами гӯш кун мара бачам. Хонаи амакӣ пеш бассейн дора. Фаҳмидӣ? Ҳамунҷа нигоҳ кун. Қатъи ҳамин бачаҳо амакӣ ки бозӣ кардӣ, обозӣ кардӣ, бугӯ бо кам-кам нигоҳ кун. О, ту аласӣ. Фаҳмидӣ? Ғутак зуда метонум. Э, ғутак, ғутак бизан, нигоҳ кун ки бо ғарқ нашай дар об. Фаҳмидӣ? О, чӣ хирай бассейнаш. Баъд гӯш кун мара. Ҳо, ту бисёр баъд об хунук дар будурай, баъд ҳолатат безебай. Яке мабодо як пешовуд гирифт, бо пешову нагӯй. Калимаи дағалай. Фаҳмидӣ? Бугӯ ки ушток, уштоккашӣ мерам бугӯ. Фаҳмидӣ ки масалан вай шидӣ? Во, уштоккашӣ? О. Майла, майла. О, о, нигоҳ кун, бачам, дар уҷа рафти беодобӣ накун, амакита ғам нате. Фаҳмидӣ? Майла, хоб шудааст. О, у шаҳр ай, менталитети шаҳр ай, қишлоқ фарқ дорад. Фаҳмидӣ гап моохия? О, гапома дар ҳошет бигӣ. Фаҳмидӣ? Ҳамин вақте ки пешовут гирифт, бо нагӯй дар уҷа ки пешовум гирифт. Уштоккашӣ мерам бугӯ. Уштоккашӣ мерам, а? Амакимон бугӯ. Майла, майла. Биё, бубро. О, аёдат набуроя. Раҳпулӣ дорӣ, а? Дорум, дорум. Як ҳафта пас дарсҳо сар мешавад. Бо ба амеди обозӣ намонӣ ай дарсҳо. Тез биё баъд як ҳафта пас. Майла, хай отуҷон. Хай. Шурӯъ бира. Кани, кани бачаҳои ма, о? Дидӣ очаш? О, дидам. Бачаҳо ма, ҳа? Мегӯ мардак. Як съёмкашон кунам, а? Ой, мара гӯш кун. Мегӯ ман кӯдакода барои хурсандишон ҳамҷа бассейн сохтишон. Хоб. Мегӯ ман як лимпопои дига бисозишон. Э, ма аллакай гап задаги мози меоран ай Дубай. Ягон проблема нест. И ягон Е кия? Е, ай куҷо омадӣ? Ман хона омадам. Кира пурсидӣ? Дадам рой кард, отам. Пули таксиро дод, таксиро шиштум омадам. Омадам, хонро омадам, либосам алиш кардам ва обозӣ омадам. Э, беадаб, беадабӣ накун. Хушрӯ кардӣ бачаҳои ман. Обозӣ ки фаҳмидӣ? Хушрӯ обозӣ ки бо обшона тибо. Кани шер бачаҳои оташ? Оҳо. Мардак. Оҳо. Э, мардак. Эмон обозӣ кунад, дар чон бассейн надошта бошанд. Хай гудак ҳавас кадай омада як. О, ҳавас кадай гоҳ-гоҳ ну санди кесай, ну пурсида як рӯз дига омада буд. Ин либосҳои мара ки ҷо пӯшидаӣ? Мардак дар сари тор кашоб, дар сари тор пӯшида омада. Ина чӣ бугум ай гудака? Ира ма чӣ бугум? Ина баяд чӣ мегӯӣ? Мегӯӣ гудака. Ина гудака пиша мегирӣ, ина ба итари мекунад. Амаки, э амаки. Амаки. Э амаки. Амаки. Чӣ мекунӣ дар нисфи шаб? Тинҷе? Амаки, ман ушток дорум, уштоккашӣ мерам. Уштоккашӣ? О. Ай дар бача ҷонам бира. Бира хоб кун. Бира хоб кун, ҳоли нисфи шаб ай охи. Саҳар кишид ба мера ушток мекашӣ. Фаҳмидӣ? Не охи, ман ушток дорум. Уштоккашӣ форидесай ман. Бачаи ганда нашо охи. Бира сар тамом хоб кун, шаб ки рӯз шид, ба чанд хай бифората ушток бикаш. Ба ҳар ду мо ушток мекашӣ. Майла, бира хоб кун. Бира. Не охи, ман уштоккашӣ мерам. Ман кӯдакҳоро бедор мекунӣ, иҷа биё, пеш биё. Пеши ман биё. И бехиюши ман биё. Майлаш, о саат бехиюши ман ушток бикаш ки бо кӯдакҳо бедор нашаванд. Занакҷон, дунё ҳамин аст. Акун ту бояд ба қадри ман бори мардак расиданат дар кор. Ин хел мардаки бузбалии хушрӯя наёфта наметавонӣ. Ҳамин кӯя занам ку талқон мешавад. Салом алейкум. Шине, шине. Не, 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 можем. Апа чӣ хеле? Сози нағзи хуб. Дадам куҷо? Дадаҷонам хонаи даром, хонаи даром. Ҳамиҷа дан? Хай ба ҳазир шине, ман дадама бинам. Хай гӯш кун ҷа занак, ҳамин камтар сулфа карда биё, камтар сулфа карда биё, одама тарчуни талхам кардиди. Ака Исфандиёро бурдесиам ҳамсояро. Бачамако одамизод ҳамин. Вафот ки кардӣ, як лаҳзаям хонаи худат ба намегунҷида. Мебарад на мардум. Одами нағз буд, одами хуб буд. Мардаки нағз буд наки ҳамсоя. Агар ҳамин лифт кор мекард, манам мефуромдам пеши мардум. Бечорая камтар мебардошт. Ҳамин дадаҷон, ба фикрам як бачаву як духтар доштан, раҳмати ака Исфандиёр. Исфандиёр? Не, фарзанд надошт. Надошт? Не, се зан дошт, фарзандаш нест. Баъд ина ин ду нафаре ки ина пешда баланд баланд гира доранд, бачаҳош бошад? Бача надорад, гуфта мемардаки. Бача надорад вай. Не, вай худаш яккаву танҳо буд бечора. Ин домодош боша мегӯм, баланд баланд гира доранд. Э мардак, фарзанд надорад, домода куҷо? А ки боша ин ха баланд баланд гира доранд дада? Ина ин ду нафари? Ана ами ду нафари истода, нигоҳ кунед. Хе баланд гира доранд. Ту инҳоро нашинохтӣ? Не. Акаи Исфандиёро аз банк кредит гирифтагӣ буд. Инҳо коргарои банк, кредиторо. Саъдӣ, ман гапи гуфтагӣ ман уже гуфтам. Ман дига кати гап намезанам. Манижа, хай ҳами корта нака, илтимос. Хай одамай, охи одамай хито мекуна. Хато як бор мекунӣ, ду бор мекунӣ, чанд бор шуд ту хато мекунӣ охи? Дига ман ҳама гуноҳи тура бубахшу, фақат хиёнат мекунӣ ман. Хай ҳеҷ гап не, одами одам хито мекуна. Одам хато мекуна. Саъдӣ, гӯш кун мара, ман дига кати наметавонам. Ман ай ту ҷудо мешавам, фаҳмидӣ? Ман дига наметавонам кати. Ҳоли ҳама хеле ҷудо мешавам, ҷудо мешавам. Ҳоли мери бо пушаймон мешӣ. Ман пушаймон мешавам ё ту хиёнат кардӣ, ман хиёнат накардам. Хай ман дига асабам намебардорам. Бес, бес, Манижа, ман гуфтистам ку хай бахшиш, дил кор намеша, дига такрор намеша. Ман гуфтестам, ман гап намезанам кати, ман уже безор шудагӣ ман корои ту, фаҳмидӣ? Ман гап намезанам. Гуфтам тамом, мара дига нақа, ман гап намезанам. Э Манижа. Э! Ин чӣ кори кардагӣ мо будӣ? Чӣ гап шуд, Саъдҷон? Хез қар кард рафт ку? Э, бовар ки Сунаҷон, як коре шид, бовар ки замин накифид ки мо будурум. Бо чӣ гап шид охи? Чӣ гап шид охи? Ин ҳами саҳар. Гуфтум Лолада занг бизанам, сресомӣ шидам, Муайёда занг задам. Алё гуфтум Шабнам, манижи бардошт.